سلام دوستان، خوش آمدید به کانال ما. امروزه ویدیو ما بهترین لباس‌های رنگ و برنگ برای شما. ما در شهر نوسیبیرسک خلاقسکی 3B یعنی قرار داریم. اینجا دکان ما одежды دخترا якум ёнамонда кафе универсальна намин сеюм дар дукони мо духтаро дари вихада мо режими кори мо аз соати 10 то соати 8 бега кор курси малакай баъди рамазон анамин ду пара магазин остановка 19 духтаро аҳа леви берикам прави берикам мо ба автобус беҳад бисёрами круги хлокски духтаро анаминҷа територи мо ҳамин видеои мо шумо тамоми намуди либосакои подросткови ёшпӯш взрослый барои занако тамоми намудаша меёбед духтаро. То охири видео бо мо бошед, поделиться кунед, лайк монед духтаро, ёру дӯстоба отправит кунед ки ба либосакои баҳорона бо нархҳои супер дастрас духтаро. Ман нархҳои қимат нафурӯшам, аллакай 90% клиентҳои ман медонанд. Алҳамдулилло барои шумо ман новинкачаҳои беҳтарини пеши мисолӣ овардам духтаро. нархҳои дастрас, нархҳои монда қимат нест духтаро. анхай куртачаҳои овардем қатъиан меру башкачаш 2200 рубли барои шумо. нигоҳ кунед чиқар хушрӯа. остинчошу бинед, коротки остинаш дароз не барои ки аболош амхай рубашкачаш белмандо. Дега куртачокиам пошти метонед подсвети гулакошкараги материалаш мара ловка мука духтаро. шуштам пошид на доғ мушад на мхел утюг мукунед. беҳтарин барои подростковиам шад, барои колонаям. размери рӯи экрананда. ана ин материалако лён духтаро, мобайнаш резинка 4 номудами расветкашаш серишам иншоаллоҳ мебиёд. ана ба ду серу сериш камтар дер буромад аз сех барои ҳамин озарашма ми 4 номуд расветкаша инҳош мана тукмаҳош аб манка кушода намешад ду таш кор мекунад. тамом резинкаҳош медавад духтарко, чихе ки хоҳед медавад. мехем материалаш лён духтаро, нозука ки современнича ане стилҳои ҳозира духтаро. барои духтаро ки амҷанда калон шудагӣ, барои духтаро ки скромним бошанд, красовкачоки марҳамат духтарчо куртачаҳои супер овардем барои шумо. нархҳои мо нархҳои беҳтарин. то ҳамин 3500-4000 курта ҳаст. моба тамом куртаҳои 10-12-15 моба нестааст. скромними нархҳои дастрас фақадани мо. барои ҳамин барои духтарча дорако занакое ки масалан барои ки ёшкако либосакоим хел бошед марҳамат кунед. резинкаша хоҳед болотар кунед, хел вай мистад, бохай поинтар кунед. қадош дароз, куртаи дароз мистад духтаро. заминровнею қадош нормальни духтаги духтаро. резинкаш бохай миёноша регулировка мекунед. расветкаш рӯи экрананда 4 номуд. ман ҳамаша духтаро живой видео кирги барое ки масалан шумо бенид живой видео чӣ хел сохту намуду духташа баъд виборатона кунед духтаро. доставки мо аз шаҳри новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шуд. тариқи почта, авито доставка, яндекс маркет духтаро. авито доставка худатон покупка мекунед, яндекс маркет почтаи мо оформид мекунем духтаро. одаме ки дар шаҳри новосибирск метонед биёед, апеш бинед пошид харидорӣ кунед духтаро. беҳад подросткови мо бисёр овард ки барои духтарчо анахе сарафанчаҳо я барои духтаги қатиш духтаро. ин сарафанчаҳоя хеле ҷудоӣ нест. сарафанчаҳои беҳтаринем ки ёш бошако имрӯз аллакай чандта фурӯхтем духтаро. духтарчаҳои қомат дорад, бовар кунед аҷоибот хушро бе ягон чиз нигин ҳичи не скромничи стилҳои хушро ҳамаш ҳамин красовка ки масалан ба саночкачоки беҳад барои подростковиам барои ки стилҳоям хеле нағз мебинад духтаро. материалаш прадо духтаро. прадо сафедиш масалан рубашкаш гирбишиневи тканаш прадо беҳад материали нағз духтаро. шуштум боштаги материалако бо рементакашай пуштошам бинед баландакак духтагӣ масалан хе короткичи рубашка нею хай рубашкаш қатиш духтагӣ якбора 4 расветкашай размери рӯи экрананда доставка равон кунем шуд ба тамоми шаҳри Россия. инаш куртачаҳои прадо духтаро. тканаш прадо инҳоям шуштам боштагӣ гирбишин монанд. прадо бисёро савомдаги чӣ хел материали гирбишин аллакай ҳамато медонед гирбишин монанд ягон ҷото наметавад инҳо ки духтаро. хушрӯ
партофта мисад, хоид ременда кишем бандид, хоидам хе сардодагим бошид духтаро. Расветка рӯи экрананда, размерош рӯи экрананда духтаро. Номерои ман рӯи экрананда ки ба кадом расветкаш мақул скриншот кунед, номерои ватсаби ман ба равон кунед. Прадо об шуд духтаро, тугмош кор мекунад, рабочий. 4 намуда нами расветкаша аҳми модела кому мақул кунед, скриншот кунед, партоид номерои ватсаби ман ба отправки ма аз шаҳр Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шуд. одамое ки дар шаҳр Новосибирскед метавонед омада аз пеш почта харидорӣ кунед. Бо ин моделаки хушрӯҳам овардем духтаро барои хел молодёжни, подросткови духтаро. размеро майда то 48 мерад. То охири видео нигоҳ кунед, размерои калон охиртар ба духтаро, барои рӯи хонупошӣ, барои ҷойпошӣ, кӯчапошӣ бам куртаҳо ҳай. То охири видео бинед. аввалаш ба подростковӣ монем, сони калону, сони куртичаи двойка. Хулас чизе ки новинка получат кардем, ҳамин видео ба ман як сара кара партофтам. Бинед 30 минут, 31 минут почти видео, барое ки шумо вибортона кунед кута духтаро. ду ҳамин материалаш, ду намудаш оранжевый ки ҳамин зелёный чаш штапел, ин дуташ Прадо. хоҳедам хикра бандаша мебандид, замок пушташ. хоҳедам хикра бандаша мебандид, фасон накардам хел. нахоҳед ҳамту пафтам бошед духтаро, варианташа. моделанда бинед чӣ ханағзакак. ваи худатон, фукуси худатон кадомиш маъқул бошад. ами хикра мебошед, хоҳед бандаша мебандид, хоҳед намебандид духтаро. ҳамин видео ба чизе ки получат кардам духтаро, як саракара видео кардам барои шумо, барое ки масалан модаро харидан хоҳанд, барои духтарошонам, подросткови духтарошон ҳамин видео яксара, масалан якта посилка кунанда, ман яксара видео хушрӯ барои шумо ҳама намудаша партофтам. масалан ё занако ҳастиян, ҳамсояшон ҳастиян, дугонашон ҳастиян, якта кара барои харидан, барои удоб нашавад, ҳар рӯз якташа партофтагӣ яксара видео хушрӯ кардам. муслим тикан духтаро, мулоимаки хебеча. ҳозир мисол муслима намхе моделакои кушодаки хушрӯ модда 2400 рубли гулакошу бинед чиха нежняк. ина сердичкача, имсол дилча, намхе сердичкача беҳад модда тренд. материала бинед чиста 100% пахта духтаро. 2400 рубли. ана ин ёнангиш Прадо гребон дорад. инам стилчаш хушро. имсол духтаро моделакоба амихе то поёна тугма модда. тугмаҳои абманка, тугмаҳои кушода мешудагӣ, яъне платья халат боин духтаги. имсол полни модда гребондор, амихе тугмаҳои қаторак модда шудагӣ. барои ҳамин моделакои моям моделакои фасоно қиб намонда барои ҳама клиентако ёфта омдем чизои дар кори масалан скромничаҳо пурсида будан ёфта омдем. манаиҳо то поина тугма духтаро, то поина тугма инаш сеташ кушода мешад, поинаш далшиш абманка духтаро кушода намешад. ременташай остинакошан дута тугмачашай духтаро. материалаш гирби шиниве, яъне Прадо инам Прадо ткан. гулакаш сурхак. инаш гулаш кабутакча, ина тугмаш то поина кушода мешад духтаро. накист боло боли ҳам мехе халат платья модда имсол. тугмаҳош мехе қатори современнича духтаро. инаш абайни стил духтаро. замок. мехе стилаш кушода духтаро. асаби ки упаковка кушодам камтар ҳаминаш ба дастам нарасид барои видео, яъне утюг кунӣ. лекин баъди видео кардан утюг кара мондам ростига. инҳо беютюг тамоман хел чихагум пакет кушоед, хай худто медонед. васие ки стилои абайним бошид духтаро, марҳамат кунед. ду намудаш ҳамин нархаш бар нархи ана мемондам барои шумо. ана ин абайни стил духтаро. размероша навистагӣ рӯи экран духтаро. мана тугмадоро стилаш, моддаш, духташ, намудаш, сохташ. хай хулас бо инҳои утюгкара хушрӯ кара подсветаш ро молако кара пошид, бо масалан тамба дарод либос бо намудаш дига мешад. хай ман инҳои мани киям ба пошонда видео мекунам, моделоба не. мана абайни стиломо духтаро. гулаша мехе сафеда кашаст. остинашу бинед чиха хушрӯ. гулаш сурха кашаст духтаро. то 54 тори мегирад. 54-56 ба ҳузур мешад кокеткошон васия духтагӣ. ана инҳо бошад халат платьяҳои хушрӯе ки мо гирби шиниве, яъне Прадо 42 то 48 размер стандартни. тугмаҳош то поёна рабочий. ана инаш хай хамша нишон дод ки ба фикрам тугмаҳоша
ростига вибор бисёр манам ҳамаш вайманда намистад. Иҳош масалан не сиё оснааш тигрови ман тугмаҳошам бо пеш гуфта гузаштагӣ духтаро нигоҳ кунед бинед светоя не рӯшанаки сафедакчааш тагашанда чихолашай духтаро барои ки масалан баъзеҳо сафедак метованд мугӯяд барои ҳамин такашбо хушро чихол карагӣ то поина нигоҳ кунед ана чихолош маҳкамак тугмаш то поина рабочӣ хушро маҳкам мешад. ман барои чихолоша нишон додан то поина маҳкам накардам. ана ин кабутакаш бошад тугмаш абманка яъне ана ин сиёш бо хел осинаш тигрови яъне хел прадо таканаш духтаро ана ми расветкош рӯи экрананда нигоҳ кунед зани моделба почтагиш отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почта авито яндекс.Маркет равон карда мешавад. одамое ки дар шаҳри Новосибирск метавонед омада пеш тито почта харидорӣ кунед. анамин видеое ки ман карагӣ анамиҳо моделошани амиҳо почта нишон додагӣ анамин сохту намуду духташ духтаро абаяҳои тройка овардем тройка материалаш хеб бекурташ рӯи шилён духтаро беҳад стилаш маъбу маъқул шуд асаби ки куртаош осинош дарози хушро шарфошам хебе калони хушро духтаро 4 намуд анами расветкаш овардем бо расветкаи бардовиш фиолетови свет джинсови светош иншолло мешавад. остинаш резинки дарози маҳкам молли абаяҳои ман мебинам тагишанда остинашанда курташ яъне курташанда остинаш нест духтаро барои ҳамин ин остиндори хушро дохтааст барои клиентон ман гирифтам ки остиндор беҳад нағз гуфта ягон ҷӯшанда ягон чизаш не остинакошанам хе гулаки зиндашай поёнашо бинед хе гулакҳои зинди нозукак шарфаш сиёҳи хебе калон духтаро гулакошо бинед чихе нозукак материалаш беҳад мулоим чиста баҳор бошак бемалол хел нафас кишта мешад ин материало ки бемалол гарм намешед ҳаво мекиштагӣ материало куртачош пахта яъне хебе тоза тагаш куртачои хебе майчни шарф аболош манам хел халати абаи хуш рошай духтаро гулошо бинед чихе хушро гулакҳои нозук ҳамаш вишивка инҳо сиёҳош вишивка инҳош гулакҳош зинда 4 расветка ҳаст расветка ки рӯи экран бинед наличи аз шарфошо бинед чихе мулоимак 4 расветка ки бинед наличи ҳаст 3000 рубл духтаро тройка курта шарф анамин ваяш абаяш болупош халаташ расветкаш анамин живой видео карагим духтаро ки ба кадом расветкаш маъқул скринчоп кунед партоед номерои ватсаби ман рӯи экрананда отправки ма аз шаҳри Новосибирск равон карда мешавад ба тамоми шаҳри Россия духтаро куртаҳои ипек духтаро куртаҳои ипеки хушро барои занако овардем аз 48 то 56 ипекҳо ба гап не духтаро качество духташ ба дараҷаш хушро нархаш ба ҷавоб го духтаро мо нархҳои қимат намондем ҳамин куртаҳои то 3800 шумо мехӯртон духтаро нархҳои ма 2700 рубл нархи палатно мондем яъне штапел мондем нагез инҳо ипек штапел материалашам тамоман дига хел хел штапел не материали мулоимаки хел чихагон силиқаки ам хел палатнои ми штапел нею материалаш апеш қапидам дастатон ба хел мулоимаки нағз духтаро ина ман аввал гирифтам якум бора ки ман ютуба видео кара гуфтам борои нав площадка карем гуфтам рости ман тамоман видео накарда бисёри расветкаи фурохта шудам алҳамдулилло ана ин бори дуюм бор площадка региоми сони аввал видео карам барои клиентам вақте ки ман ютуба видео кара пафта гуфтам борои нав площадка карем иншалло видео мекунам рости видео кара натавонистам бисёриҳо навистанд ки шумо видео мекунам гуфта видео накарид ман анами ипекҳои чанд хел светошо аллакай фурохта шудам духтаро беҳад маъқул шуд ҳамин занакҳои худомо пошанд қолиби танашон духтаро пасаткачаҳош нағз занакҳои худомо ба мувофиқ духтагӣ духтаро хел прамою занакҳои камтарам хел размери 54-56 пошакҳои ҳама ҷоҳатона маҳкамака ки хушро мекунанд куртаҳои туи пошак ба ҳузур туию маракаба мепошед духтаро остинош ман резинкача материалакошо бенед чихе хушро ҳама расветкаша оварда мондам ки ба чӣ хел вкус маъқул бошад яъне рангак маъқул бошад расветош вибор кунед гирид тои маъракотон ба кӯча пошак постоянный пошак 10,000 ба якта курта намегириду
10,000 به 4 تا курта ама мегириду ин баҳоратона мегузаронед иншоаллоҳ. ана ин бинед гулош чӣ хушрӯ силиқак духтаро бо ранги кап-кабути электрикшам ҳай духтаро видео ба нагирифтиям бо яхедага зеленыш бу да намуд расветки ипекому ҳай духтаро. ана иҳо штапелчои тагаш ғафси ипек штапелене иҳо анаку паплин гӯе мешад ва ҳош накис паплин набуд духтаро ипек буд ва тамоман бо материалаш апеш дига видеонда бо хай пурра чихегум материалаша вайкар натонистуму неки тамоман материали хушро занакое ки масалан сину соли калонакако дарон яҳкум ҳами куртаи меқапам барои ки хе дурнамо штапелчой нигоҳ кунед штапелчои хушрои ипек штапел остинчош фасон пешакош фасон гулакои ипек хел калонакаки васейка кардухтаги ана расветкаош 5 намуд расветкаш аст духтош хушрӯи чокош хушрӯ духтаро анамин материалош ғафсакаки нархаш ба ҷавобгӯ 2500 рубли имсола нархомам нархои вайсоло фурӯхсиям духтаро барое ки клиентои ман аллакай медонам ки ман қимат намфурӯшам мана ҳамин новосибирсканда бошам агуҷоҳо кофта мебиён духтаро خواهی خدا بشکر چینی همین نصیبامو کلینتامو های برای همین کلینتایی که مثلا پستیانی همه بار میگیرن چیز میخرن برای دختراشون برای خودشون من خیلی بخیل штапелакои арзон бо нархои арзон оварда мондагӣ духтаро битон масалан одаме ки новосибирсканда ҳаин марҳамат кунтон битон пӯштон бенитон материалоша сифатоша пеш дида маъқул кара харидор кунтон одаме ки дар шаҳр новосибирск неститон дига шаҳронда ҳайтон мана видеоҳои бенитон видеоҳо ҳамаш живой видео духтаро ҳамаша ма апеш видео кросиям пешоша пиштоша гардонда духтаро ҳамаша пурра фаҳмо шумо ба видео кросиям ки штоби радуро хушро нағз бенитон фта инҳо штапили белмандо нигинош беҳад хушро духтаро анимиҳоям живой видео живой сураташ видео ба пурра нагирифтиям асеб ки беҳад бисёр буд видео инҳо ҳамаш живой анамхе тои пошакои хушрои мовардагӣ 2700 а 50 то 56 нигинош намирезад мустаҳкам духтаро мана бозанакои калонба ипек инаш ипеку дута аввалаш штапел ана иҳош ипек духтаро куртачои ҳамаш кокеткачои хушрои мехе занакои худомон поштагӣ ана иҳо размеро а 54 то 62 анамин ду моделакомо а 54 то 62 яъне 60 не то 62 неки ба дараҷаш калон калони хушро духтаги духтаро ана ин сиёҳи кашам ҳамин а 54 ёки а 56 то 62 хайхулас ҳамин ё 56 ё 54 то ҳамин 54 боло то 62 ҳай ана ин тигрови ана ин зелёни ана ин гулакчаҳош размерош а 48 то 60 ипек инҳоя материалаш ипек штапел духтаро хел силиқак духтаро силиқакои мулоимаки хел необычный материал пуштошам хел фасонаки хушрокар духтагӣ партофта миста тананда тигрови ана хел зелёни чаш ҳама нигинош мустаҳкам нигоҳ кунед ки ба кадом расветкаш маъқул скриншот кунед партоед бисёр духтаро сурат напурсид илтимос суратша партоед ё апеш видео кара партоед мана ҳамиҳои ма ҳамаша живой видеои апеш пеш видео караги духтаро материалоша мана апеш нишон досиям пешу пишташа ҳама намуду сохту духташа гуфта гузаштосиям пиштоша гардонда нишон досиям дарозиҳоша нишон досиям духтаро барои ҳамин илтимос сурат напурсид суратша партоид апеш кита партоид ё дига света ёнбоён кара бенид нагӯед духтаро барои ки манам магазина кор мекунам ҳамин живой видеоҳои барои шумо мекунам ман ба малол намбиёд духтаро бисёри банд мешам ки хеле бисёри телефон ҷавоб дод натонам хай то ютуб ба видео мекунӣ баъд ҷавоб намедӣ гуфта бисёриҳо то як бетоқатӣ мекунад барои ҳамин духтаро хай фаҳмед чихе масалан ҳамиҳо живой видеоҳое ки масалан обични бе филтру бечи ман видео карги барои шумо куртачои дувоки хушро мана получат карим остинакош муҳрак қадош ба муносиби дарозакаки занакои худому пошак дарози хушро духтагӣ таношам хе ёлучка кара духтагӣ васейка кара остиношам хе муҳракои хушро
که بر اسویتکاش معقول باشد اسکرین شاپ کنید پرتایید نامبرای من واتساپی من با материалашо ман нигоҳ кунед пеш оварда пушт видео ба гирифта нишон додагӣ ман аз сурат духтаро чиз намфурӯшам аллакай ҳамаи шумо метонед ман аз сурат анахе видеоҳои модел пӯшондагӣ ман вай намфурӯшам духтаро чиз намфурӯшам агар ман ҳамун чизошо монда бошамам одаме ки харидагӣ бошад ман аввал суратиша живоиша мепартом барое ки масалан мумкин тани моделан дига хитобад ё цветаш камтар дига биёд барои ҳамин барои чихегом дида харданотома суратиша мепартом ё мана ҳамин куртачаҳои ҳамаша нигоҳ карид живо видео карам ҳамаш чӣ хел буд сохту намуду духташ духтаро барои ҳамин виборатона кунед ман тани модел бамонам қадашами духтарако қади яку 75-70 боштагӣ куртачаҳо дароз худ қади яку 65 бовар кунед ҳамин куртаҳо хушро мистадагӣ 55 ба тамоман курти дароз мистад духтаро барои ҳамин размерош ба аҳамиятид расветкош ба аҳамиятид дарозу кӯтики куртаҳои бенид ман бо гуфта гузаштосиам ҳамаша ки ба кадомаш маъқул бошад вибор кунед ана иҳо падрасткови ба меша духтарчаҳо ба материалаш доинг духташ беҳад хушрӯи фасон дохтаги барои духтарчаҳои падрасткови той пошибам хушрӯ масалан кӯча пошибам хушрӯ основной хай барои чи той бисёр мегӯям барои ки шаҳри новосибирск мода беҳад тои тоҷикои мо бисёрам хай куртачаҳои тоҷикӣ кофтан биён барои ҳамин ман бисёртар той гуфтага мезанам барои тою маърака барои ҳамин духтарчаҳотон бибинед куртачаҳои бенед аҷоиб духтагӣ бовар кунед як рангакошам необични хушрӯ тайёраки бенед фасон духтагӣ 2000 ба доинги хушрӯ як тайёрак мегирид ман бо ҳар як ваҳоша нишондодагӣ почоша нишондодагӣ яъне лозимиша нишондодагӣ размерош чӣ хел мешавад поинакош парпараки духтарча пошакҳои хушрӯ духтаро масалан келинчико ҳастанд ки духтарчаҳоям харобаки майдача наваҳобам мешавад нигоҳ кунед ҳамаш ба аҳамияти расветко бо мана се намуд айма делакашай духтаро инам қати почаш размераш 46 то 52 духтаро поини яъне бари доманашанда моҳракашай остинакашанда моҳракашай мана моҳракош хел нигоҳ кунед хел моҳракои фасон келинчакчаҳо бам мешавад ё шакако бам мешавад ки масалан фокусашам хел куртачаҳои поштан бошад нависид ман албатта яъне отправка мекунам ҳама шаҳр ба анча вақт буд ки видеоҳои хел курта накардам асабки боро пилчан мекунам размер намонад видео кар наметавонам распродажаҳо мекардам мана гирифтагиҳо насиб кунад рӯзаи нақс бошанд хайр хулас ҳамин видеое ки ман кардам ҳамаш барои шумо ман лозимиҳошам отдельно яъне почаҳошам видео кардам размерошами размери 46 ба нигоҳ кунед чӣ хел почаҳои калон духтагӣ анамин 46 мана ҳамин 46 духтаро почаш нигоҳ кунед васеяки ба ҳузур духтагӣ дарозакаки хушрӯкра духтагӣ хе тангу тор не духтаро ҳамаша ман нишон додам отдельно бо акурта буровардагӣ бенед сохту намудашу духташаки чӣ хел духтагӣ расветкош мана се намуданами расветка отправка аз шаҳри новосибирск ба тамоми шаҳри россия равон кунем метавонем яъне кадом шаҳранда бошед мо равон мекунем тариқи почта авито доставкаи худатон мехарид яндексу почтаи мо оформит мекунем худомо ана куртачаҳо хеббе духтаро хеббе первый сорт хеббе маркиза мегӯяд аҷоибот моддаша накис хушро духтагӣ ки пошад бовар кунед ҳамин моделако мезебад ана миҳоям ман аллакай дубор ин сеюм бор пилчат кардем дубораша фурӯхта шудам духтаро сеюм бор ман ми расветкаҳои яъне ёфтам аввала бо дига хел гулчаҳошам буд сеюм бораш ба ҳасаби ки духташ беҳад маъқул шуд ҳамин моделакоша ёфтам светоша яъне гирифтам чанд касо партофтан ки ҳамин модела ёфта бид духташ аҷоибот мешинадтан ба қадаш дарози хушро духтаро куртачаҳои қадаш кӯтани ҳамаш яку 10 яку 15 яку 20 духтаро ана изорчаҳошу бени чӣ хел хушро духтагӣ изорчаҳош хушро ҳамаш размери 48 ана мезори яъне лозими 48 духтаро дароз кара духтагӣ кӯтачаҳо не дарози хушро духтагӣ ҳар якши ман бо буроварда нишон досиям духтаро ба фикри ман видеои ман аллакай ҳама ба фаҳмо мешавад ман ҳамаша гуфта мегузорам видеонда ана куртачаҳои падрасткови размеро 44 то 48 3D духтаро штапелоя
مثلا بسیارش شوشته نمیکند شتابل شوشته نمیدوزد دخترها برای همین کمتر رشاتتون گرینگی شتابل همش کلانک که شروع دختگی من همش ویدیو کروسیم دیدوسیم من این پدراسکوی دخترچه با سینش کاراتگی رازمیر 48 یعنی پوچش کلانک که شروع دختگی انا می ساختو نمودش خیلی نکو زنکی کلانی سیت بچه دار پشتگی می سیت بچه دار پشتگی نکی پدرسگاهی با این خیلی دروزه که شروع میشد بلایی که من علاقه فروخته می چیزایا انا اینش ایپیک دخترو ایپیک شتابل نه ایپیک شتابلی ها غیجانگ مترالاشم خیلی ایپیکی مولوی مکی سلیقه گروش دخترو دو نمود می رسویت کشه پلشت کریم من نگاه کنید تگاش خیلی خوش روی دختگیم خیلی توی پوشاک با میشد مثلا کوچه پوشاک با میشد رابا کور با پوشاک با میشد دخترو خانه پوشاک با میشد نکی مترالش خوش رو مترالش هم خوش رو دختش هم به حد خوش رو یک دختگی فقط دو نمودن می رسوید کشه پلچت کریم دیگهش براستی نشد دوست پیدام نکریم باور کنید این ویدیو پرتا تا بورو گرفتن رزمیرا تمام میشد نمترلش بینید ایزارش بینید چه کلانش رو با ایزارش من خیلی غشتکای سیکونجی کلان که در آوردگی برای که رزمیرش کلان بودن با خیلی پاچاش به غشتکای کلان در آوردگی یعنی وسیع که در آوردگی اشتباه رزمیره 50 52 54 بشود گفته انا این کرتیچوی لکاست پلوچت کریم تا زونویا پاچاش کلان یعنی کلیاش دخترا سی نمود انا به زماق سینمود زماق دور پلچت کریم اینم به حد مدیلند خوش رو میستد خیلی راستی صورتی مدیلش نیافتم که مانم که چخه میستد برای دخترها که من خیلی کرات کچم پوشن لکاستی سبوکه که بهار پوشک به حد سبوک نکن زماق چه دخترها که مثلا کلینچکای شیر میدادگی ام خیلی کتچه کوتا اسنامنه باور کنید قد پستا میبیاد که ام خیلی ویدیوندم گوید که این یک قدش کوتم گویدو این مگزین به دخترچه میبیاد که قدش پس همیهای باشه دراز میشد یا کلینچکایی که میبیاد که خر روبا که مایدیک باور کنید پدرسکاوی رزمیر میکوان برای که نیست رزمیر برای انمیها همون پوشن درازه که خوش رو میشه من اهم اسارتیمنت آورده موندم برای خیلی کلینتام دخترو خیلی پوچش کلاشوی خوش رو شوشتشتون باشید اینها پات نمیزنند به نور نمیشد آفتابه و یا شفقش زساز دخترا خودی وشتگی باید که اینها آفتاب زساز طرف بیرون من رسویتگاش دیدی دخترا که با کدامش محفوظ سکرینشات کنید پرتایید من همه فکوسی شما آورده موندم مثلا کراتکی دراز کوته های و میخواد دراز کراتکی تر مثلا با کوته تر شیماش کلیاش آورده موندگی تابتان کدامش معقول باشد میخرید معقول نباشد دیده میگذارید 50 تا 60 رزمیرو بیل مندو دخترو زماقدار خلات باینکو خیلی خلاص رو باشکچیم خیلی زماقداره کلانک شده دختگی و 60ش به حد کلانیکو کنید امی 58 خوش رو پاچش سخت کلیاش نه دخترا برای که قدش دراز از آنو انچه پایان انا این 4 تاش دخترا پاچش کلیاش خیلی استایکچی خوش رو دختگی سوری مینی کرد دختگی تگ داره که خوش رو یعنی شتابلش تگ داره که غف سککی خوش رو توگمه هاش رابوچی کار میکنند کتفش اوورسایز مترالاش نگاه کنید چه خوش رو کتفش بینید اوورسایز دخترو پاچاش به حد کلیاش خوش روی وسیع و حضور دختگی انا می رسویت که رو اکرانم بینید نلیچی هست یعنی برای فروش هست رزمیرو 50 تا 60 انا می روی اکراننگی 6 نمود 50 تا 60 برای فروش هست دخترو انا مین همش ساختو نمودو دختش دخترو مثلا پاچه کلیاش باشد کرته سخت دراز نمیدوزد الکه همه ما میدونیم اگر مثلا دراز باشد پاچه کلیاش نمیدوزد خیلی نیودابنه رویش میگوید برای همین من ویدیو نگاه کنید من خیلی پلاشکای پلوچت کنیم پلاش باید انا می سیاکی کریچنوی رنگی پلاش مانندو رزمیرش 48 تا 54 نرخش 2700 روبل دخترو به حد خوش رویک میستد مبینش ریزینکا پایینش لپشه انا اینش без рукавка خط коричневиш мондагӣ духтара 2700 تا 56 размер ҳай 46 تا 56 انا اینش тигрови нав пулучат кунем 3300 рубл 48 تا 54 замш дарозто поина дарози хуш ро духтаро то поина духтаро ки леопард нағз менен марҳамат кунед
не безрукавкачаям беҳад бисёр оварда гирдем. Остин дорош аллакай дош шуд. Дига бо цветакош тамом шуд. Як намуд анами расветкачаш мо барои клиентҳо аллакай сезон ман видео кардам. марҳамат, ки ба кадом расветкаҳо мақбул скриншот кунед партоед. анамин сохту намуди духти плашчаҳомо ранги плашбоин ранги ҳиҷоббоин пошид мешавад. одам зебак духтаро. пушташ резинкаш медавад духтаро. хоҳед резинкаши гирифта партоида мешад полне. лекин резинкачашкам шурӯъ аллакай чанда фурӯхтам клиентҳо зебанда духтаро. поинашам современнича. ҳанами видеои мо духтаро кадом чи шумо ба мақбул шуд скриншот кунед партоид номерои ватсаби ман ба видеои мана дидид. видеои ман аллакай барои шумо ҳамаш фаҳмо пурра дар бораи ҳама либосо гуфта гузаштам. материалаш сохташ намудаш духташ духтаро. боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда. ман дӯконанда интизор ҳамаи клиентҳоя. боқӣ саломат бошед.